тими миллии бузургсолони футболи меҳан зери роҳбарии Петр Шегр дар аввалин мусобиқаи кафа ки дар шаҳрҳои Тошканд ва Бишкек баргузор мегардад иштирок хоҳад кард. Як ҳафта пеш аз шурӯи мусобиқа тими миллӣ ба Тошканд рафт ва тамринҳои хешро дар майдон ва толори варзишӣ бо маром идома дода истодааст. дирӯз ба ҳайати тими миллӣ як қатор футболбозон ҳамроҳ шуданд. ҳамчунин Ваҳдат Ҳанонов аз Персеполис, Меҳрубон Каримов аз Самгуралӣ, Хусрав Тоиров аз Шахтёр, Амирбек Ҷурабоев аз Кедах ва Парвиз Умарбоев аз ССК София то шурӯи бозиҳо ба тими миллӣ хоҳанд пайваст. дар мон Петр Шегр байни мусобиқа 26 бозигар, 3 дарвозабон, 10 ҳимоятгар, 9 нимҳимоятгар ва 4 ҳамлагар даъват кардааст. мусобиқаи ҷоми миллатҳои Осиёи марказӣ аз 11 то 20 июн дар ду гурӯҳ дар шаҳрҳои Тошканд ва Бишкек ҷараён хоҳад гирифт ки тими миллии Тоҷикистон бозиҳои марҳилаи гурӯҳи хешро дар шаҳри Тошканд дар як гурӯҳ бо якачинҳои Туркманистон, Уммон ва Узбекистон мегузаронад. аввалин бозии миллипӯшони мо рӯзи 11 июн бо Туркманистон доир хоҳад шуд. ин рақобат дар варзишгоҳи Пахтакор баргузор мешавад. дар гурӯҳи Б мусобиқа тимҳои миллии Қирғизистон, Афғонистон ва Эрон мавқеъ гирифтанд ки ғолибони ҳар ду гурӯҳ ба финали мусобиқа роҳ меёбанду тимҳои зинаи дуюм ишғол намуда барои зинаи сеюми ҷоми миллатҳои Осиёи марказӣ ба майдон хоҳанд рафт.